салом, фирдавси хурсандам бо хабарҳои имрӯзаи варзишӣ. имрӯз бо хоҳиши мухлисони барс ки дирӯз хеле хостанд ман дар бораи трансферҳои дастаи нилӯнориҳо маълумот бидиҳам барнома тайёр кардем ва марҳамат бубинед ки дастаи каталонӣ ин мавсим дар бозори трансферӣ киро мехарад ва киро аз даст медиҳад. Рафтем. муҳофизатгари марказӣ ва капитани бошгоҳи Аякс Матеис де Ликтро намояндааш ба ислои маъруф Мино Райола чунон дар афсун гирифтааст ки дигар намедонад ба Париж биравад ё ба Каталония. Райола бо яке аз кормандони баландмақоми бошгоҳи ПСЖ дӯсти наздик аст ва ҳамзамон ба хотири ба даст овардани маблағи бештар Матеис де Ликтро розӣ намудааст ки аз пешниҳоди Барселона даст кашида бо ПСЖ гузарад. Футболбози 19-сола ки тамоми топ клубҳо ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд ҳамакнун эҳтимол меравад ки бо ПСЖ қарордод мебандад. арзиши Матеис де Ликт дар бозори трансферӣ 75 миллион евро баҳогузорӣ карда мешавад. агар де Ликт ба ПСЖ равад, Мино Райола агенти ӯ 50 миллион евро кор мекунад. агар ба Барс равад, Мино Райола камтар кор мекунад. акнун фаҳмидед ки де Ликт чаро ба Барс намеравад. ором бошед ва ҳар гуна суолҳо надиҳед ки чаро ҳоло ҳам трансфери Гризман дақиқ нашуд. мутмаин бошед ки Гризман 1 июл расман бозингари Барс мешавад. ӯро барои он ба исло презентатсия надоранд ки қоидаҳои ферплейро вайрон накунанд. дигар ӯ ба Мадрид бар намегардад, чун мадридиҳо аз ранг рӯяш безоранд ва чандин бор Гризманро хиёнаткор унвон доданд. бозингари фаронсавӣ бо нархи 120 миллион евро аллакай бозингари Барс аст. ахириш ҳамин Неймар ба Барс меояд чӣ? инро мо намегем, чун тамоми расонаҳои иттилоотӣ дар ин маврид гуфтанд. пешвои дастаи каталонӣ Лионел Месси 2 пой дар як мӯза гуфтааст ки Неймарро ба даста баргардонед. бозингари 222 миллиона мувофиқи қарордод бояд бо нархи 100 миллион евро ва ҳамчунин бо зами 2 бозингари дигар Усмон Дембеле ва Ракитич бояд ба Барс биёяд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ки кадом бозингарон аз Барселона мераванд. раҳбарияти бошгоҳи Барселона ба хулосае омадааст ки аз Каутиньо, Малком, Рафиньо, Юмтити, Денис Суарес, Андрей Гомеш, Арда Туран, Силесон халос бишавад. ҳамчунин дар мавриди оне ки Бартомео гуфт ба ҷои Луис Суарес бозингари нав меҷӯяд, худи Суарес гуфтааст ки ман зид нестам. ҳоло чизе маълум нест, вале эҳтимол меравад ки шояд Суарес ё аз даста равад ва ё курсии эҳтиётӣ мавқеаш шавад. ба ҳар ҳоло Барселона ягон трансфери бомба ғайри Гризмана кардааст. то дидори навбатӣ хайр.